Дуруд, бинандагони азиз, ва хуш омадед ба вижа барномаи хабарии Радиои Озодӣ. Соат бо вақти Прага расо 13 аст ва шумо нашри севуми барномаи имрӯз, якшанбе, 1 мартро тамошо доред. Вижа гуфтори мо ба интихоботи вакилони халқ, вакилони Маҷлиси намояндагон, палатаи поёнии парлумони Тоҷикистон ва шӯроҳои маҳаллӣ бахшида шудааст. Дар студия ман, Шаҳлои Гулхоҷа. Ва ман, Мирзонаби Холиқзод. Та ним соати дигар дар пахши мустақим шуморо ҳамроҳӣ мекунем. Дар ин барнома гузоришу таҳлилҳои зиёд дорем аз Тоҷикистон ва Русия, ки фарогири маълумот аз ҷараёни баргузории интихобот аст. Аммо нахуст аз сархати мавзӯъҳое мегӯем, ки дар дақиқаҳои баъдӣ тақдиматон мегардад. Интихоботи Тоҷикистонро баргузоршуда эълон карданд. Дар Бохтар бошад, овоздиҳии як кас ба ҷои чанд нафар мушоҳида шудааст. Бародарҷон, бахшед, чанд кас овоз дода? Айдан ду кас. Ду кас аз ким ки? Ай хоҳарам айтинам. Консули Тоҷикистон дар Санкт Петербурги Русия мегӯяд, муҳоҷирони тоҷик фаъолона пои сандуқҳои рай мераванд. Интизор меравад, як теъдод шахсоне дар интихобот иштирок кунанд, ки дар ин ҷо қаблан сабти ном нашуда буданд. Ва сокинон дар шаҳри Душанбе, маркази Тоҷикистон, бо чӣ рӯҳияӣ овоз доданд ва аз вакилони оянда чӣ интизорӣ доранд? Имрӯз дар Тоҷикистон сокинон тариқи райпурсӣ 63 вакили навро барои Маҷлиси намояндагон интихоб мекунанд. Барои соҳиб шудан ба курсиҳои 238 номзад мубориза мебаранд. Комиссияи марказии интихобот ба райпурсии Тоҷикистон мегӯяд, то соати 3 бо вақти Душанбе беш аз 75 дарсади райдиҳандаҳо дар интихобот ширкат карданд. Дар ин бора Бахтиёр Худоёрзода, раиси Комиссияи марказии интихобот, иттилоъ дод ва гуфт, ки дар 3412 участка шароит барои интихоботи шаффофи одилона муҳайё карда шуд. Ба ҳамин тартиб интихоботи парлумонӣ баргузоршуда эълон гардид. Ба қавли масъулини комиссия, то ин лаҳза ягон шикоят ё муроҷиат аз сӯи аҳзоби сиёсӣ ё райдиҳандагон ба ин ниҳод ворид нашудааст. Инам дар ҳолест, ки ҳамкорони мо ва корбарони саҳифаи Озодӣ бо ирсоли навору гузоришҳо аз роҳ ёфтани қонуншиканиҳо дар қитъаву ҳавзаҳои интихоботӣ, аз ҷумла ба ҷои чанд нафар овоз додани як кас, хабар медиҳанд. Аксарият интизор доранд, ки Ҳизби халқи демократии Тоҷикистон, ҳизби ҳоким, ба раҳбарии раиси ҷумҳур Эмомалӣ Раҳмон аксарияти курсии Маҷлиси намояндагонро соҳиб мешавад. Эмомалӣ Раҳмон, ки аз соли 1992 ҳукумат дар Тоҷикистонро дар даст дорад, дар шаҳри Душанбе рай дод. Интихоботи вакилони Маҷлиси намояндагон дар соли 2020 нахустин интихоботе ҳаст, ки баъди ғайриқонунӣ эълон шудани Ҳизби Наҳзати Исломӣ дар соли 2015 ва беҳузури ин ҳизби умдаи мухолифи давлат баргузор мешавад. Дар интихобот шаш ҳизби хурди дигар, аз ҷумла ҳизби мухолифи Социал-демократияи Тоҷикистон низ ширкат мекунанд. Дар Тоҷикистон, ба гуфтаи Комиссияи марказии интихобот ва райпурсӣ, бештар аз 4 миллиону 900 ҳазор мардум бархурдор аз ҳаққи рай сабти ном шуданд ва муҳоҷирони корӣ ҳам дар ин феҳрист ҳастанд. Ба ҳоло Зарангези Наврӯзшоҳ ва Барод Юсуфӣ бо мову шумо дар бораи кори ҳолу ҳавои интихоботӣ дар Душанбе ва кори Комиссияи марказии интихобот ба райпурсии Тоҷикистон гузориш медиҳанд. Дар соатҳои аввали рӯзи интихоботи парлумонӣ, ки ба аввалин рӯзи баҳор рост омадааст, дар кӯчаҳои марказии шаҳри Душанбе мардуми зиёд ба назар намерасад, аммо теъдоди кормандони мақомотҳои қудратӣ, ки барои таъмини амният дар рӯзи интихобот сафарбар шудаанд, ба таври чашм расанд. Ва дар пушти ман бинои Комиссиони марказии интихобот ва райпурсӣ аст. Дар ин бино тамоми омору иттилоъ аз ҳамаи қитъаву ҳавзаҳои интихоботӣ ҷамъоварӣ ва баршумурда мешавад. Аммо ҳайати аслии комиссияи интихоботӣ имрӯз дар бинои дигар, дар биное ки дар ҳамсоягии он қарор дорад, дар Маркази таҳқиқоти стратегӣ ҷамъ омадаанд ва аз ин ҷо, тавре гуфтем, ба таври мустақим омору иттилои ахирро ба мардум пешниҳод месозанд. Агар имрӯз дар ҷараёни овоздиҳӣ дар қитъа ё ҳавзаҳои интихоботӣ кадом ҳолати тақаллуб ё қонуншикание рух диҳад ё мушоҳида шавад, навору шикояташ ба Комиссияи марказии интихоботӣ фиристода мешавад. Комиссиони марказии интихобот ва райпурсӣ ниҳодест, ки раванди интихоботро назорат ва ҷамъбаст мекунад. Аъзои ин ниҳод дар гузашта аз ҳисоби намояндагони ҳамаи ҳизбҳои сиёсӣ иборат буд. Бар асоси як тағйирот ба қонун дар тобистони соли гузашта бояд афроди беҳизб шомили комиссияи марказии интихобот ва райпурсӣ бошанд. Ба гуфтаи мақомот, ҳайати нави комиссия, ки 4 моҳи пеш дар парлумон тасдиқ шуд, аз афроди беҳизб ва бетараф иборат аст. Вале коршиносон мегӯянд, аз ҳайати комиссияи интихоботӣ берун шудани аъзои ҳизби сиёсӣ шаффофият ва беғаразии кори онро зери суол мебарад. Чанд рӯзи қабл комиссияи марказии интихобот ва райпурсии Тоҷикистон эълон кард, ки то ин лаҳза барои ҳамаи номзадҳо шароити баробару мусоиди таблиғотӣ фароҳам оварда шудааст. Аммо бархе аз коршиносон бар ин боваранд, ки дар интихоботи навбатӣ фазои пуррақобатро эҳсос накардаанд ва натиҷаҳо ҳам аз пеш маълум аст. То ин дам созмону кишварҳои ғарбӣ интихоботҳои Тоҷикистонро озоду демократӣ эътироф накардаанд. Шумо гузориши Зарангези Наврӯшов ва Бароди Юсуфиро тамошо кардед. Баргузории лаҳза ба лаҳза интихоботро метавонед дар вебсайти Радиои Озодӣ ва Озодӣ видео канали мо дар Ютуб пайдо намоед. Аз Душанбе меравем ба ҷануби Тоҷикистон, дақиқтараш ба шаҳри Бохтар, то бибинем, ки интихобот дар онҷо чӣ гуна ҷараён дорад. Бар асоси иттилои комиссияи ҳавзаи вилояти Хатлон то соати 2 ба вақти Душанбе беш аз 73% сокинони навоҳӣ ба шаҳрҳои ин вилоят рай додаанд. Ҳамкори мо Орзуи Карим раванди овоздиҳиро дар ин минтақа пайгирӣ дорад ва тавре ӯ гузориш медиҳад, сатҳи ташкилии интихобот баланд буд, вале ҳодисаҳои овоз додани як нафар ба ҷои тамоми аъзои оила ба чашм расидааст. Ба қавли Орзуи Карим, масъулони комиссияи интихоботӣ низ ба ин раванд аҳамият намедоданд. Ҳоло гузориши ӯро якҷоя тамошо мекунем. Дар ҳавзаи интихоботии рақами 5 шаҳри Бохтар 10 нафар ҷавонон бори аввал рай доданд. Роҳбарияти вилоят ҷавононро гулу китоб дод. Ман ҳамчун шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон барои бунёди ҷомеаи демократӣ ва ҳуқуқбунёд овози худамро додаам. Дар ҳавзаҳои марказии шаҳри Бохтар субҳи барвақт ҳузури зиёди овоздиҳандагон мушоҳида шуд. Аксари инҳо кормандони идораҳои давлатӣ буданд, аммо дар нисфи рӯзӣ аллакай ҳавзаҳо кам одам шуданд. Дар ин ҳавза нозирон аз Қазоқистон ҷараёни интихоботро назорат мекунанд. Дар вилояти Хатлон 252 номзад, ки 71 нафарашон зан ҳастанд, барои курсиҳои маҷлиси вакилони шаҳру навоҳӣ, ҷамоатҳо ва маҷлиси намояндагон рақобат мекунанд. Бояд 67 нафари инҳо интихоб шаванд. Дар ҳудуди вилоят 14 ҳавзаи якмандатӣ аст. Давоми рӯз чунин лаҳзаҳо ҳам буданд. Салом алейк, бародар. Бародарҷон, бахшед, чанд кас овоз додаед? Айдан 2 кас. 2 кас аз ким ки? Ай хоҳарам айтам. Ин саҳнаҳо дар яке аз ҳавзаҳои интихоботӣ дар шаҳри Бохтар дар ҳузури нозирону масъулони ҳавза сабт шуданд. Як та партоен. Апаҷон, шумо дахолат накунед. Як та партоен, апа. Аслан чанд кас партоед шумо? Акнун меравем ба Санкт-Петербург, шаҳри дигари Русия, макони дуввуми буду боши муҳоҷирони тоҷик. Ҳанӯз дар моҳи декабри соли гузашта Эмомалӣ Раҳмон, президенти Тоҷикистон, дар мулоқоташ бо донишҷӯёну муҳоҷирон ва дигар аъзои ҷомеаи тоҷикони Санкт-Петербург хоста буд, ки дар интихоботҳои соли 2020 Тоҷикистон фаъолона иштирок кунанд. То куҷо ин дархост ба инобат гирифта шуд, имкон дорем аз Антон Гусков, ҳамкорамон аз телевизиони Настоящее время дар Санкт-Петербург бифаҳмем, чун ҳолу ҳаворо аз наздик мушоҳида карда истодааст. Добрый день и слово вам, Антон. Если вы нас хорошо слышите, расскажите, пожалуйста, как проходят выборы в вашем городе. И правда ли, что несколько минут назад вас выгнали с генконсульства Таджикистана? Да, Шахло, добрый день. Это действительно правда. Несколько минут назад лично консул настойчиво попросил нашу съемочную группу покинуть помещение дипломатической миссии, объяснив это тем, что у нас якобы нет аккредитации Министерства иностранных дел Таджикистана. Хотя еще накануне была договоренность о съемках, и более того, сегодня в течение часа нашей съемочной группе удалось поснимать на избирательном участке, и тогда консул был приветлив. Но, видимо, сейчас что-то пошло не так. Ну вот, сейчас я нахожусь около входа в Генеральное консульство Таджикистана в Санкт-Петербурге. Избирательный участок здесь сегодня работает впервые. На нем могут проголосовать граждане Таджикистана, находящиеся в Петербурге, Ленинградской области и в других соседних регионах. Но по моим наблюдениям, пока мы имели возможность находиться внутри избирательного участка, по моим наблюдениям, люди охотно шли голосовать. Иногда даже образовывались очереди, примерно человек из 20 желающих отдать свои голоса. Люди приходили семьями, брали с собой детей. И вот мне удалось поговорить с некоторыми избирателями. Давайте посмотрим, что они рассказали. Бояд монад, бояд монад. Мо аз аввал ҳамин вақте ёш будем, падарам ҷой мерафт, то ҳозир ба ҳушам ҳаст, футбол мерафт, ягон ҷо мерафтем, кино мерафтем, то ҳозирам ба ҳушмон ҳаст. Мефора ки ҳамин кӯдакҳоро то охир дар умрашон, дар фикрашон бошад, ки мо қати падарамон мерафтем ягон ҷо. Тамом. По данным Генерального консульства Таджикистана в Санкт-Петербурге, на этом участке в списке избирателей находится около 2000 человек. Впрочем, как заверил консул, даже если избирателей нет в списке, но он является гражданином Таджикистана, он сможет здесь проголосовать. Данных о явке пока нет. Как объяснили в консульстве, таких подсчетов в момент голосования не ведется. И давайте посмотрим интервью генерального консула. Участки интихоботии консулгарии генералии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Санкт-Петербург корро ҷиҳати иштироки шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон дар интихоботи вакилони Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба роҳ монд ва қаблан рӯйхатҳо омода гардиданд. Мувофиқи он рӯйхате ки мо дорем, қариб 2000 нафар номнавис шудагӣ ҳастанд. Инчунин интизор меравад як теъдод шахсоне дар интихобот иштирок кунанд, ки дар ин ҷо қаблан сабти ном нашуда буданд. Яъне бо назардошти оне ки ҳам номнавис шуданд ва оное ки метавонанд иловатан ба ин рӯйхат дохил шаванд, як теъдоди шаҳрвандон дар ин интихобот иштирок мекунанд. Ну вот, как вы могли видеть из этого интервью, в начале генеральный консул был достаточно любезен. Возможно, это объяснялось тем, что в момент записи интервью на избирательном участке присутствовали наблюдатели Межпарламентской ассамблеи государств-участников СНГ, представители от Армении и Кыргызской республики. Ну, их задача вообще следить за тем, как проходит голосование, как оно организовано, есть ли нарушения. И вот мне удалось поговорить с наблюдателями, и по их словам, все проходило спокойно, без нарушений. Хочу отметить высокую заинтересованность в этих выборах на территории Санкт-Петербурга, потому что мы видели большое количество людей, скопление и на улице, и непосредственно на участке. То есть желающих проголосовать много. И всего же, по данным наблюдателей Межпарламентской ассамблеи, избирательные участки сегодня открыты в 30 странах. Они работают на территории консульств и дипломатических представительств Таджикистана в этих государствах. Шахло? Спасибо большое, Антон, за столь детальную беседу. Желаем вам всего хорошего. Бинандагони азиз, ёдовар мешавем, ки хабарнигори «Настоящее время» аз шаҳри Санкт-Петербург бо мо суҳбат мекард дар бораи ҷараёни интихобот дар ин минтақа ва тавре шунидем, чанд дақиқа пеш ӯро аз дохили консулгарии Тоҷикистон дар Санкт-Петербург берун карданд. Бармегардем ба Тоҷикистон. Ин лаҳзаҳо ҷараёни овоздиҳӣ барои интихоби вакилони Маҷлиси намояндагон ва маҷлисҳои маҳаллӣ идома дорад. Ба иттилои масъулини Комиссияи марказии интихобот ва райпурсии Тоҷикистон, қарор аст натиҷаҳои ибтидоии интихобот баъд аз 24 соати ин маъракаи сиёсӣ, яъне фардо, дар як нишасти хабарӣ эълон шавад. Вале то он дам ҳамкори мо Афсонаи Акобиршоҳ дар хиёбонҳои Душанбе бо чанде аз сокинон суҳбат кард, то бидонад, ки оё онҳо дар интихобот иштирок карданд ё не ва дар бораи номзадҳо чӣ маълумот дорад. Биёед, бо ҳам мебинем. Интихобот ба дараҷаи олӣ рафта истодааст. Чӣ фарқ дошт аз интихоботи солҳои пеш? Нисбат мардум фаъолтаранд, барои ки аз ҳар ки мебинед, аллакай одамо бисёр ҳастанд, бо як рӯҳи болида гашта истоданд. Шумо овоз додед? Ман овоз додам. Чӣ хел буд? Овоз нағз, ба сифати аъло супурдем, овоз додем. Пешакӣ медонистед, ба кӣ бояд овоз диҳед? Хай, яку пешакӣ чӣ хеле ки вай додагӣ будан, ҳамоно ки дидем. Не, албатта, 100% намедонам. Дар инҷа ҳамон ки маъқул, ҳамон одам ба овоз додем. Ҳар вақт сари барвақт рафтем. Медонистед, ба кӣ бояд овоз диҳед? Не, албатта. Баъд чӣ хел кардед, масалан? Рафтем, ҷуда пурсидем, даромадем, хати шавҳарам овоз додем, баромадем. Ҳамун ҷо гуфтанда, ки ба кӣ овоз диҳед? Медонед, ки ба кӣ бояд овоз диҳед? Рости, не. Барои чӣ? Намешиносам. Аку чӣ хел меравед, овоз медиҳед? Мерам, мепурсам, агар шиносам, баъдан. То ҳозира намедонам, ки дар Тоҷикистон чӣ гапае, бо темболи интихобот. Бо чӣ то интихобот, кандидатҳо киянд, чиянд, мо намедонем. Ман бори аввал аст иштирок мекунам ва маро хеле хуб пешвоз гирифтанд ва ман аз ин хеле хушҳолам. Чӣ гуна, масалан, шумо чӣ хел тасаввур мекардед ва омадед, чӣ гуна аст? Мақсад, ман ягон бор омадан, ягон бор иштирок кардагӣ набудам ва ман намедонистам, чӣ гуна тасаввур кунам, вале ман ҳозир хеле хушҳолам. Пешакӣ медонистед, ба кӣ бояд овоз диҳед? Не, ман дар ин ҷо даромадам ва овози худро додам. Ҳамон одаме ки коғазша дидам, хондам, гирифтам, номша гузоштам. Аз солҳои пештар ҳамин ки хай як рӯҳияи якдигарфаҳмию ваҳдату сулҳу савоҳу пештар мисли кашмакашҳо буд, ҳоли мана тинҷ, ором, дар як рӯҳияи якдигарфаҳмию, хулоса, ки ваҳдат гузашта истодааст. Овоз додед, баромадед? Барои сулҳу ваҳдат, барои пешравии ҷомеа ваҳдат додем. Медонистед, масалан, пешакӣ, ки ба кӣ бояд овоз диҳед шумо? Пешакӣ, хай, ман ҳамин ноҳиявиша фаҳмидам, вохӯрӣ кардану а дигароша, хай, рости гап, вохӯрӣ накардем. Суҳбати сарироҳии ҳамкорам Афсонаи Акобиршоро медидем ва ҳоло гузориши баъдии мо аз Екатеринбург мешавад, аз минтақае дар Русия, ки даҳҳо ҳазор тоҷикон ризқу рӯзӣ меёбанд, баъзеҳо бошанд, зиндагии доимиро интихоб кардаанд. Ҳамин ҳоло мо имкони хубе дорем бифаҳмем, ки то куҷо ширкат дар интихоботи имрӯзаро ин муҳоҷирон барои худ муҳим ва қарз медонанд, зеро ҳамкоронамон аз телевизиони «Настоящее время» рафти овоздиҳиро дар шаҳри Екатеринбург ҳам пайгирӣ доранд ва ҳоло кӯшиш мекунем ба онҳо тамоси мустақим барқарор кунем. У нас на прямой линии из Екатеринбурга находится наш коллега Александр Пугачев. Здравствуйте еще раз, Александр. Что нового у вас на этот час? Добрый вечер, Шахло. Ну, у нас некоторые затишье наступило на избирательном участке в Генеральном консульстве Республики Таджикистан в Екатеринбурге. Но это не значит, что избирательный участок закрывается. Он, конечно, продолжает работу. И в ближайшие минуты здесь ждут тех граждан Таджикистана, которые в эти минуты заканчивают работу на крупнейших предприятиях города. Будет организована их централизованная доставка сюда, на избирательный участок, где они проголосуют. Мы, конечно же, с ними пообщаемся, чтобы узнать их настроение, их чаяние. Пока в общем и целом настроение достаточно позитивное у избирателей, которые здесь уже побывали. Я пообщался со многими, в довольно большой регион. В Екатеринбурге одна из самых крупных таджикистанских диаспор находится. находится более 1200 человек. Рядом находящиеся области Челябинская, Тюменская, Курганская и два автономных округа, это Ханты-Мансийский автономный округ и Ямало-Ненецкий. Это всюду едут люди для того, чтобы выразить свое волеизъявление. То есть все достаточно хорошо понимают, для чего они это делают, и, в общем, считают за большую честь участие вот в политической жизни страны. Еще несколько часов будет работать этот избирательный участок. Здесь все достаточно спокойно сейчас. О количестве проголосовавших, к сожалению, не говоря, таких данных нет. Тоже, видимо, они будут известны чуть позже. Судя по количеству бюллетеней, ну, счет, наверное, пойдет на тысячи избирателей. Да. На Все довольно открыто, то есть может попасть любой желающий сюда. Прессу пускают абсолютно свободно, и поэтому мне немножко удивительно, конечно, слышать сообщения коллег о том, что их работа в какой-то мере была ограничена. Да, сегодня. Нам тоже. Еще один момент, Александр. В самом городе чувствуется, что у таджикистанцев сегодня выборы? Ну, в городе достаточно спокойно, что касается движения. И, конечно, ни по каким признакам, наверное, нельзя определить. Ни по скоплению, ни по каким-то скоплениям, да, граждан Таджикистана. То есть это очень... Наверное, эта информация только для тех, кто знает, кто следит за политической повесткой вот в соседних странах. Поэтому нет, наверное, таких прямо явных признаков того, что именно сегодня люди голосуют за парламентариев в Таджикистане, в городе нет. Понятно. Мы благодарим вас, Александр, и надеемся на дальнейшее сотрудничество с вами. Бинандагони азиз, Александр Пугачев буд, ҳамкори мо аз Екатеринбург, ки аз ин шаҳр барои мо маълумоти нав тақдим кард. Ва дар пахши мустақим шумо, бинандагони азиз, вижагуфтори интихоботии бахши тоҷикии Радиои Озодиро тамошо доред. То ин дақиқаҳо мо дар бораи иштироки райдиҳандагон дар Тоҷикистону Русия гузоришҳо доштем. Вале бояд гуфт, ки дар ҷаҳон низ хабарҳо зиёданд, аз ҷумла Амрико ва Толибон рӯзи 29 феврал дар Доҳа, пойтахти Қатар, созишномаи таърихиро дар бораи поён додан ба ҷанги 19сола дар Афғонистон имзо карданд. Дар айни замон мақомоти иёлоти Вашингтон дар Амрико аз аввалин мавриди марги як нафар дар ин кишвар бар асари гирифторӣ ба коронавирус хабар доданд. То кунун 67 мавриди гирифторӣ ба коронавирус дар Амрико тасдиқ шудааст. Ва ҳоло як огаҳӣ пешниҳоди шумо мешавад, сипас суҳбатамонро идома хоҳем дод. Аз нуқтаҳои овоздиҳӣ дар Тоҷикистон гузориш додем ва фазои интихоботиро дар чанд шаҳри Русия ва бо ҳузури муҳоҷирони тоҷик ҳам дидем. Ҳоло аз ҳамкори мо Каюмарс Яту мепурсем, ки ҳолу ҳавои интихобот дар сомонаи Радиои Озодӣ ва саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ чӣ гуна аст. Каюмарс, бифармо. Ҳамон тавр ки дар нашри аввали барнома ҳам гуфта будем, аз сари субҳ аз корбарону хонандаҳо шарҳи зиёде гирифтем, аксу видео гирифтем. Бахши аз ин шарҳу наворҳо албатта дар вебсайт гузошта шуданд. Наворҳо асосан бозгӯи вуҷуди баъзе тақаллубҳо дар баъзе қитъаҳои райдиҳӣ ҳастанд, аммо феълан тасдиқи дурустии баъзе аз наворҳо каме мушкилтар аст. Аз онҳое ки албатта барои гуфтан ҳарфе доранд ва ё аксу навори ҷолибе аз қитъаҳои райдиҳӣ доранд, ба сомонаи Радиои Озодӣ биёянд. Каюмарс, хонандаҳо ва корбарони сомонаи Радиои Озодӣ дар бораи ҷараёни интихоботи имрӯза чӣ назар доранд, чиҳо менависанд? Мирзонаби, албатта нуқтаи назарҳои хонандагон дар бораи интихоботи парлумонии имрӯза гуногун ҳаст. Бархе аз шаҳрнависон аз тарзи баргузории интихобот розӣ нестанд ва шаффофияти маъракаро ҳатто зери суол мебаранд. Бархе дигар бо вуҷуди камбудҳо интихоботро як маъракаи муҳими сиёсӣ мехонанд ва аз мардум хостанд, ки ба пои сандуқҳои рай раванд. Як гурӯҳи дигар аз шаҳрнависон мегӯянд, ки ба интихоботу натиҷаҳояш бефарқ ҳастанд, чун ба иддаои онҳо дар интихоботҳои гузашта ё овозашон ба истилоҳ дуздида шудааст ва ё ки ба эътибор гирифта нашудааст. Мирзонавӣ, Дар нашри аввали барнома чанде аз шарҳи хонандагонро гуфта будед ва оё имкон ҳаст ки боз чанд намуна аз навиштаҳои мардумро бигӯед, Каюмарс? Бале, Мирзо Набӣ, бахши дигаре аз шарҳҳоро нашр карда бо худ дар ин ҷо овардам ва бароятон мегӯям. Корбаре бо номи рамзӣ, албатта шоири дарбор, аз Душанбе дар сомонаи Радиои Озодӣ навиштааст ки ҳозир аз интихобот омадам, дар нуқтаи райдиҳӣ якбора ба ман 2 бюллетен доданд, дар ҳоле ки мувофиқи қонун фақат ба 1 бюллетен ҳақ дорам. Ва ин корбари мо ҳатто шиква кардааст ки касе ҳатто шиноснома напурсидааст ва ҷои зисташро напурсидааст ва ӯ иддао мекунад ки дар ҳамон ҷо нозирони кишварҳои пасошӯравӣ буданд ва гӯё ки ин ҳолатро нодида гирифтанд. Хонандаи дигаре бо номи Олим дар ин ҷо навиштааст ки барояш интихобот аҳамият надорад, чун ин корбар мегӯяд ба баргузории як интихоботи шаффоф ва демократӣ ва вакилони оянда бовар надорад. Албатта дар ин қатор онҳоям ҳастанд ки аз ҷараёни баргузории интихобот розӣ ба назар мерасанд. Яке аз онҳо бо номи Саломов дар саҳифаи Радиои Озодӣ дар Инстаграм навиштааст ки интихобот шаффоф ҷараён дорад ва афзудааст ки сари субҳ чанд соат ҷараёни интихоботро дар яке аз нуқтаҳои райдиҳӣ назорат мекард ва ба қавли ӯ ҳама бо тарзи пинҳонӣ овоз медоданд ва касе ба касе халал намерасонд. Албатта Мирзо Набӣ, навиштаҳо зиёданд, шарҳҳо зиёданд, вале фикр мекунам фурсати мо камтар аст. Барои ҳамин аз бинандаҳо даъват мекунем ки ба сафи ин шаҳрнависон дар сомонаи Озодӣ, дар саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ ҳамроҳ шаванд, албатта фикру назари худро ҳам бигӯянд. Мирзо Набӣ, ташаккур Каюмарс барои иттилои бисёр ҷолиб. Хуб, дар нашрҳои қаблӣ ҳамкорони мо аз телевизиони Настоящее Время аз назди сафорат дар пахши мустақим дар Москав хабар дод ки рӯзи интихобот 11 автобус муҳоҷирони тоҷикро ба назди сафорати Тоҷикистон дар пойтахти Русия овард. Ҳамчунин навбати дарози муҳоҷирон дар назди сафорат мушоҳида мешуд. Умед Бобоматов, ҳамкори мо, имкон пайдо намуд бо чанде аз ин муҳоҷирон суҳбат кунад. Ӯ интизороти онҳоро аз интихоботи вакилони нав пурсид. Хубиро мехоҳем ки дар Тоҷикистон мушоби обод шавава, мо наем дар иҷа кор кунем. Ободӣ амиқа. Беҳрӯз. Аз куҷо шумо? Аз ноҳияи Панҷ. Мо аз ин интихобот омадем ки барое ки рай диҳем, барои чи худмона ки ягон камбудии мардуми муҳоҷира ёрдам кунанд, на ин ки вазифаро бигирану дар курсӣ бишинанд, барои кӯмак кунанд ба мардуми муҳоҷири ғайри Тоҷикистона. Да, интихобот бо тарафи шаффоф гузарад, нағз гузарад, ҳама ба номзадҳои арзандаи худ ҳар кас ҷавоб диҳад ки номзади арзандаи худро интихоб кунад. Аз номзад шумо чӣ мехоҳед? Аз номзад мехоҳем ки дар оянда дар Тоҷикистони мо ана пешравиҳо шавад, ҷойҳои корӣ шавад ки мардуми мо ба ҳамин муҳоҷират камтар биёяду дар ватани худ кор кунад. Номам Баҳриддин. Интихобот интихобот бояд мехоҳем озод бигузара, ҳама овоз худша умедвор аст ки ягон чиз ки обод шавад Тоҷикистон. Ояндаи Тоҷикистон дасти мои шумо ба ҳам ай раҳи дур омадем ки овоз диҳем. Аз куҷо омадед? Под Москву. Московия? Омадестем, кофта кофта омадем, ҳама овоз диҳем, овоз худмо гузарем. Баъд натиҷае мебинем, ки чӣ меша, ояндае мебинем. Раҳмат. Номатон чи? Шерзод. Умед дорем ки дар 5 соли оянда як беҳбудӣ шавад. Чӣ хел беҳбудӣ шумо мехоҳед конкретно? Ягон беҳбудида конкретно гап зада наметавонам, конкрет. Ташаккур. Умед Бобоматов буд ки бо сокинон дар Русия суҳбат мекард. Бинандагон, ман бошам ёдовар мешавам ки райдиҳӣ барои интихоби вакилони Маҷлиси Олии Тоҷикистон соати 6 субҳи якшанбе шурӯъ шуда, соати 8 шом ба вақти душанбе идома мекунад. Баргаҳои интихоботӣ бо 4 забон тоҷикӣ, русӣ, узбекӣ ва қирғизӣ нашр шудаанд. Натиҷаҳои пешакии интихобот фардо, яъне рӯзи 2 март эълон карда мешавад ва бояд гуфт ки 41 вакили Маҷлис намояндагон аз ҳавзаҳои инфиродӣ ва 22 вакили дигари парлумон аз ҳавзаи ягонаи ҷумҳуриявӣ тибқи рӯйхатҳои ҳизбӣ интихоб мешаванд. мешаванд. Аз замони имзои созишномаи сулҳ дар соли 1997 ин интихоботи панҷуми парлумонӣ дар Тоҷикистон аст ва нозирони байналмилалӣ ва созмону кишварҳои ғарбӣ то кунун ҳеҷ як аз интихоботҳои Тоҷикистонро шаффофу одилона ва мувофиқ ба меъёрҳои демократӣ надонистам. Хуб, бинандагони азиз, дар ин ҷо нашри сеюми вижа гуфтори интихоботиро ба поён мерасонем. Ман Шаҳлои Гулхоҷа бо Мирзонаби Холиқзод ва ҷамъи ҳамкоронамон дар Тоҷикистону Русия ҳадалимкон кӯшиш кардем лаҳза ба лаҳза раванди баргузории интихоботи парлумониро инъикос кунем. Фаромӯш накунед, ки фардо субҳи барвақт, яъне соати 7 бо вақти Прага, мо боз дар хидмати шумо хоҳем буд. Худо нигаҳдор. Мо ду барнома яъне дорем паго, моро ҳамроҳӣ кунед. То фардо, худоҳофиз. This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha. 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 This is Radio Free Europe, Radio Liberty, Praha.